дар мавсимҳои сол аз сабаби дигар шудани боду ҳаво мушкилоти таъминоти оби тоза ба вуҷуд омад. дар пай татбиқи ташаббусҳои обӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокини деҳаи ғажнаи ноҳияи Варзоб Тоҳир Маҷнунов ба хотири татбиқи иқдомҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи мазкур ду чоҳи об барои таъмини сокинони маҳаллӣ бо оби тоза дар ҳама мавсимҳои сол ба истифода дод ки имрӯз сокинони деҳа фаровон аз онҳо истифода мебаранд. امروز از چنین همدیار از چنین ساکن ناحیه افتخار میکنم چون که تشبس‌های پیشوای ملت که در سطح بین الملل قبول شدند هر یک ساکن کشور را عهده‌دار می‌نمایند که یک کار خیر را به ثمر رسانند و کاری که امروز اگر طایر به انجام رسانیده دیگر نفران از این کس عبرت گرفته و چنین کارهای خیر و ثواب دست زنند. ин иқдом имкон фароҳам меорад то сокинони деҳа бо оби ошомиданӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин карда шаванд. чашмаи мазкур дар маркази деҳа қарор дошта сокинони деҳа бо шукргузории даврони соҳибистиқлолии кишвар аз оби мазкур самаранок истифода мебаранд.